салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад филми хеле кӯтоҳ ва пурмаънои австралиягӣ. аз шумо чизе намехоҳем. агар наворҳои мо ба шумо писанд бошад, дар навор лайк мемонем. агар аввалин бор бо мо шинос шуда истодаед, обуна мешавем ва меравем ба тамошои филм. филм дар асоси ҳикояи духтаре ба мушкилиҳо гирифтора, ки воқеаҳо дар тахайюли ӯ ҳамчун хоб ба амал омадааст ва маънои калонеро доро мебошад. ба навор гирифта шуда соли 2016 ба намоиш гузошта шуд. духтар мегӯяд, ҳолати ман ба монанди хобе буд, ки хело хуб хоб карда будам. вақте ки чашмонамро кушодам, худамро дар макони хело хатарноке дар болои чуқурии торики беохир дидам. кореро ки бояд анҷом медодам, худамро дар ин макони хатарнок дошта меистодам, то ба чуқурии беохир наафтам. дар саҳнаи аввал уқёнус мавҷҳои шадиде, ки яке паси дигаре ҳаракат мекард. агар яке онро убур кунӣ, дигари ҳатман туро ғарқ мекунад. садои мавҷҳоро ин духтаре, ки дар макони хатарноке, ки аз ҳама тараф ӯро ҷарӣ иҳота карда буд, чашмонашро кушод, мешунавид. агар худро ҳаракат диҳад, лағжида ба чуқурии беохир меафтад. дар осмон фақат абрҳои ғамгине дида мешуд, ки гӯё борони сел меборида бошад. духтар ба ҳама тараф нигариста мехоҳад бо эҳтиёт рӯяшро ба тарафи девор гардонад. лек лағжида каме монда буд, ки ба чуқурӣ меафтид. дигар намехоҳад худро ҳаракат диҳад, фақат ба пушт хобида буд. ба дастонаш нигариста дид, ки хун ҷорӣ шуда истодааст. хуни дастонашро бо либосҳояш пок карда, дасташро ба замин монда, каме худро ба боло мекашид. асос бояд саросемагӣ накарда таслим нашавад. духтар боз ин корро такрор карда, худро якчанд сантиметр ба боло мекашад. фақат бо ёрии пояш худашро ба боло мекашид. агар пои дигарашро ҷунбонад, ба чуқурӣ меафтад. ногаҳону чунин муҳри хунини дастҳои нафари дигареро дар девор дид, ки замоне дар ҳамин макон банд монда будааст. ба ин изи дасти нафари бандмонда нигариста фаҳмид, ки ӯ ҳам фақат метавонистааст худро каме ба боло кашад. дар вазъияте ки ӯ буд, гуфтанаш ҳам хело мушкил аст. боридани борон шурӯъ шуда, дигар худро дошта наметавонист. бо садои баланде фарёд мекард, кӯмак мехост, лек касе ӯро намешунавид. духтар дид, ки коре карда наметавонад. гарданбандашро бароварда ба дасташ печонд ва хост худро ба боло кашад. бояд таслим намешуд. дар саҳнаи дигар дида мешавад, ки ин макони хатарнок комилан холист. касе дида намешавад. торикӣ ҳамаро фаро гирифтааст ва садои уқёнус шунида мешавад. эҳтимолан духтар ба чуқурӣ афтид. воқеан ин тамоман барои тамошобин маълум нест. ӯ кӣ буд, дар ин макон чӣ кор мекард, чаро ба ин мушкилӣ гирифтор шуд. ҳар як инсоне ки ин филмро тамошо мекунад, фақат худро ба ҷои ин духтар эҳсос карда, фикр кунад, ки дар зиндагӣ ба мушкилие гирифтор шудааст ва дар чунин макони хатарнок банд мондааст. наметавонад худро ба боло барад ва наметавонад худро наҷот диҳад. коре ки бояд анҷом диҳад, фақат сабр кунад. муаллифи филм ба мо пешниҳод мекунад, ки ҳар як инсоне ки ин филмро тамошо мекунад, фикри худро дар бораи ин филм баён кунад. дар зиндагӣ ҳастанд нафароне, ки ҳангоми гирифтории мушкилӣ сабр карда мунтазири наҷот мемонанд. ҳастанд нафароне, ки худашонро ба даст гирифта оҳиста оҳиста ҳаракат карда мехоҳанд аз ин ҳолат зуд раҳо шаванд. ҳастанд нафароне, ки ба ягон коре таслим шуда мехоҳанд роҳи осонро пайдо кунанд ва худро ба ин чоҳи беохир раҳо мекунанд. инсон дар ҳар ҳолате ки набошад, фурсати интихоб карданро дорад. ё мехоҳад ба чуқурӣ парвоз кунад, ё кӯшиши худро карда ба боло мебарояд, дар ҳоле ки дасту қалбу рӯҳаш хело захмӣ асту хело дард мекунад. мо агар дар ҳар ҳолате ки набошем, бояд худамонро ба даст гирем
бо сабр бошем ва барои наҷот ва раҳоӣ аз ин мушкилот кӯшиши худро карда бошем. Бо ҳамин филм ва навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. боварӣ дорам ки шумо маънои ин филмро фаҳмидед. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба силкаи дар опсияния буда ва ба комментария даромада силкаро зер мекунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.